Ассалому алейкум дӯстони азиз. Имрӯза обзормон дар бораи телефони Realme S61 мешавад. Хеле шабад ки ҳамин хеле обзору видео набаровардем ва имрӯз ба як хулоса омадем ки ҳамин телефонро обзор кунем. Мо мақсадам ростига пеша ҳар як обзор карданам якчанд обзорро тамошо мекунам, баъд видеоро обзор мекунам барои мардони ихтимол ҷои даркори ҳамин телефонро гап мезанам. Хоб, чиқар дастем телефони буҷетни ай. Телефони қимат нест. Нархиш бошад ҳамагӣ 11000 рубл, 11500 ё ки ҳамин хеле да нархи 130-140 рубл да бозӣ мекунад, нархи иваз шуда меистад. Ва нархи телефонҳо дар телеграм-канали Realphone Moskva фаҳмиднатон мумкин ай, ё ки дар рақамҳои экранидагӣ занг зада муроҷиат карданатон мумкин. Хоб, бародари азиз, телефони Realme S61 телефон недавно буромадагай. Дар рӯи коробкаи худаш маълум аст ки ина NFC дорад. S61 моделиш Realme. Ва свет бошад ду намуд светш астай. Свети ки дидесен тёмни зеленый ва дигараш бошад свети gold. Ду намуд расветка шуд дар магазини мо астай ва ба ду намуд расветка мо шумо дози пешниҳод мекунем. Ва дар дили комплектиш чи астай дӯстои азиз? Я бор телефонро мекушем, аввал пеша кушодан қафуш я бор мехонем, нигоҳ кунед. Пештар бо камера чи нишон медиҳем. 90 Гц экран телефон кор мекунад. 48 моҳ масъала чӣ мегӯяд гарантия ба фикр наисонага 48 моҳ гарантия ё ки чизе аст рости нафаҳмидам 40 соат мега батарейкаш мебарад ва IP54 IOP защита дорад. Тасаввур кардесте IP54 IOP защита дорад. Дар дил кор мекунад, значит боз мебинем ки дар об кор мекунад, отпечатки палец дорад, ма Face ID хати ҳуй мешавад ва дар болои об, яъне ки дар вақти борон Rain Water Smart Touch, яъне ки дар вақти борон задан экрани телефон кор мекунад. Гуфтам хеле наисонага. Ҳозир мебинем яке авора. Телефонро мекушем, коробкаша як тараф мемонем. Дар комплектацияш как обычный чехоли прозрачный, документҳои телефон худаш астай, яъне ки телефон дар рӯи худаш пленкаш аллакай задагӣ ай. Комплектация чехол, документош, симча барои симкарта буровардан дар иҷаш ҳаст. Албатта, хоб, иша молодец. Ҳама чи комплектация кардагӣ будааст, бумагош дар кор не. Ишам як тараф мемонем. Ва дар комплекташ будааст блок питания, и блок питания ки дар симай, блок питания 15 ватта. Блок питания 15 ватта, лекин размери калониш бошад ба размери блок питания 33 ваттаи Redmi монандай. И барои чи 15 ватта ба хотири он ки инҷа дестин ҷои зарунаш я бор ҳамея битен, сирх нестай. Просто сафедай ба ҳамин ҳисоб. А так размер бошад ба размери 33 Redmi баробарай. Хоб, кабелиш бошад, кабели обычный mic Type-C, диниш сафедай, зард нестай. Обычный Type-C, яъне ки бистра зарядка надорад дӯстои азиз. Лекин дар дили функсияе ки аҷоибиш доштааст ки дар дили об кор мекунад ва дар таги борона свободно истифода бурданатон мумкин ай бардори азиз. Ҳозир бошад телефона хича ки шумо нишон медиҳем, обзор мекунем. Биёин пештар биё камерачи телефон нишон медиҳем. Телефон нигоҳ кунед бардори азиз. Дизайнш бошад дар соли 2024 ҳамин хел телефонҳо мода шид ки камерошон ба iPhone монандай. Телефони Tecno Spark Go буд, Realme буд, Infinix буд, Redmi буд, ҳамаи телефонҳое ки ҳамин хели вид доштанд, и дизайн бренди бигем ки тренди соли 2024 буд. Дар соли 2025 бошад тренд телефонҳо мешаванд, камерошон кругли мешавад. Ина бо худтон мебинем худо хоҳад. Ва телефон бошад сета камера дорад, дута камера дорад, ята спичка. Камераи асосии телефон бошад 50 мегапиксела ташкил мекунад. Ва дар тарафи рост бошад кнопкаи паст баландкунак ва кнопкаи хомӯшкунак дорад. Отпечатки палецам дар кнопкаша. Дар қисмати бо бошад колонка, ҷои зарбунак, яъне ки Type-C, ҷои USB бошад. Иҷа бошад микрофон барои гӯш кардан, ҷои наушник дорад. Дар тарафи чап бошад ҷои симкарта, яъне ки дута симкарта ё ки якта симкарта, якта флешкарта мебарад телефон. Дӯстои азиз, хоб, телефон бошад дар рӯи экранаш шуя акай наисонага, чиқар ки дестем ҳамон информатсие ки ман шумо хонда буромадам. Так, процессорш ба қувватиш бошад 240000 балл гирифта будааст дар Antutu. Antutu программа аст ки телефона процессорша кор карданаша нишон медиҳад, яъне ки чӣ қадар қудрат дорад. 240000 Antutu балл гирифта будааст. 90 Гц экрани телефонай, IP54 кор мекунад, поддерживает NFC гуфта наисондаст информация дар рӯакии ҳамин телефон. Хоб, рӯакиша мекунем, чиқар ки рӯакиша канем гирифтем, дар рӯи телефон худаш аллакай пленкаи задагӣ ай. Дӯстои азиз, пленкаи телефон задагӣ ай ва телефон ҳозир бошад дар қисмати пеш бошад фронтални камера, дар қисмати боло бошад колонка барои вақти гап заданатон. Хоб, телефонро гирол мекунем дӯстои азиз, пешаки мо тайёр кардем, шумо ки вақти шуморо нагирем. Хоб, дӯстои азиз, экрана яркша полни максимални боло мебардом, намедонам аки шуморо хира мешавад ё ки не. Максимални экран боло бардоштум яркша. Чиқар дестем ина кор кардани экрани телефон. Бемалол диданатон мумкин ай, ина дӯстои азиз. Бемалол телефон диданатон мумкин ай. Android системаи Android қайти кор мекунад ва ҳозир бошад YouTube медуроем. Ва дар YouTube бошад
поиск сар метем видеои Умеҷон Техноблока. Чихел ки шумо дар канали Умеҷон Техноблок ҳастем. Видеои Умеҷон Техноблока поиск сар метем ва видеоша тамошо мекунем ки чихел овоз метиҳад. Хоб дӯстои азиз, ина видеоро бошад гирифтем. Ина якча вибр кардем. Ина хоб дӯстои азиз, кам экранша кор карданаша диден, яъне ки экран чихел равшани метиҳад шумода ва ина буканда якча пасанд што шумо хубтар вид набошад. Ина мисол ҷара бошад, ина телефонои ин хела мемонумаш, шумо ҳам дидан то мумкинай. Так, кайсвай видеоро бошад то високи другой то 1800 мепардон. Ина дидан то мумкинай кайсваша. ин телефон я телефоне аст ки дар магазини мо бисёр фурӯхта шид рости гап ва ба ҳамин ҳисоб инҷа видеош буромадагиай ва калонкаш ҳам кор карданаша диден. Калонкаш хеле кор мекунад. Телефонча бошад, телефончаи буҷетния чихели гуфтум ва нархш бошад дар магазини мо, яъне ки дар санаи 27 сентябри соли 2024 нархш 11990 рублай. Бемалол омода харидорӣ карданатон мумкин. Магазини мо дар шаҳри Москва, метро Бутырский, торговый центр Зеленуда ҷойгирай. Агар ки шумо телефон дар кор бошад ва ба нархҳои дастрас телефонҳоро якҷо харидорӣ карданаша фаҳмида хоҳед, меҳрамат дар телеграм-канали Realphone Москва ин хел поиск сар метиҳанд. Дар телеграм-канали Realphone Москва ҳамаи нархҳои телефонҳо ҳастанд. Дар ҳамонҷо обуна шуда мемонед. Ҳама рӯза ё ки ҳар рӯза нархномаи телефонҳо дар онҷо парохта мешавад. Бемалол дида мақули дилтона нарх мақул дошед, бемалол гирифтанатон мумкин аст дӯстои азиз. Ва албатта дар YouTube канали Умеҷон Техноблок ҳам обуна шуда агар шида монед, бениҳоят нақл мешавад. Галочкачааш ҳам агар гирон карда монед, бениҳоят хубтар. Барои чи бахтоне ки ҳар як аксия, ҳар як навигарие ки дар магазини Realphone мешавад, ҳатман якун шумо бахабар мешед. Хоб дӯстои азиз, ҳамин буд обзори Realme S61. Чихел гиден обзор коротки, чотка барои шумо дасташна. Ана ки ҳозир боша, худо хоҳад мо шумо нишон медиҳем ки чихел ин телефон дар рӯи об кор мекунад. Хоб ина оби мо подготовка шудагиай, яъне ки зарани об тайёрай. Чихел ки дестем дӯстои азиз, тест мекунем телефон. Телефон бошад чихел ки навл нишон додам 100% кор кардаст сабр. Телефонча кор кардастай. Хоб, як десе рости гап дилам хад дур пир нест, лекин по-любому мепартомаш. Хоб, ина дӯстои азиз, телефон дар рӯи опа, телефон дар рӯи овай. Бемалол дидан то мумкинай. Ина обо гирифтимаш. Ина ай об гирифтим, кор кардани телефон дидан то мумкинай. Ҳозир бошад, як бор YouTube ша мемонам бо. Фақат калонкаш до ол дромад, мароям хо маҳкам шид. Ина ки ниёкнем. Дӯстони азиз, дар рӯи обай калонкаш кор кардаста бе ягон мушкилӣ метавонед ки бемалол омода харидорӣ кунед. Фақат баъде ки ҳар вақте ки телефонро аз рӯи об мегирем дӯстои азиз, як бор телефонро қоқ кунед, яъне ки хушк кунед. Ҷои калонкаш дар ҷои заромнак шуда об дромадан мумкинай. Фен қатия ё ки ягон чиз қатӣ қоқ карда бигиред, чтоб ки калонка да мақсад зарар нарасонад. Аки ба хотири чи мо дар рӯи об тест мекунем ва барои чи ин функсия дар кора биган одамо, бародари азиз, баъзе ҳолатҳо мешад ки телефон дар кисатон истаги ё ки дар кашлоктон ё дар сумкатон истаги дар рӯи об яке меғалтад. баъзе телефонҳо ҳастанд ки дар рӯи об ғалида баро уже аллакай месӯзад. Ай телефонҳо бошад барои ҳамуқа чиз зашта мекунад. Ва баъзе хейтироли менависанд телефона барои дар рӯи об тест кардан ин функсия да бояд накардан. Ба хотири ҳамун корҳои мабодо ин чизоро кардагиам. Яке дар рӯи об ғалтид, ина марамат биги, телефон за то дил пурай ки дар рӯи об гирифта бемалол кор кардан мегирад. Ба ҳамун хотир ин функсия дар телефонҳо добавид шудагианд. Хоб, умедворам ки обзор коротки буд ва барои шуморо маъқул шид. Дар канал лайк мемонед, дар видео лайк мемонед, дар канал обунааш намемонед ва магазини Realphone ҳам вақт барои шумо навигарии пешниҳод кардан давом метиҳад ва дар канал обунааш намонед, дар видео лайк мемонед. Агар телефонтон дар кор бошад, дар рақамҳои экрамдагӣ муроҷиат карданатон мумкин аст дӯстони азиз.